дар як задухӯрд миёни кормандони полис ва наздикони полковники фирорӣ Гулмурод Ҳалимов дар ноҳияи Восеъ 4 хешованди ӯ кушта шуданд. манобеъи расмӣ рӯзи 5 июл гуфтанд, ки дар ин ҳодиса Анвар Ҳусейнов, муовини сардори раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати умури дохилӣ низ захмӣ шудааст. онҳо гуфтанд, ки Ҳусейнов аз наздикии шуш бо корд зарб хӯрда ҳоло ҷарроҳӣ шудааст. ҷасади ду бародар ва ду ҷияни Гулмурод Ҳалимов дар сардхонаи шаҳри Кӯлоб аст. ин ҷасадҳо бояд ташхис шаванд, гуфт ҳамсоҳбати мо дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон. задухӯрд миёни кормандони полис ва наздикони Гулмурод Ҳалимов шаби гузашта дар 10 километрии кӯҳи намаки Хоҷа Муъмин наздикии деҳаи ибратӣ дар ҳудуди ноҳияи Восеъ сурат гирифтааст. манобеъ мегӯянд, ин гурӯҳи наздикони Гулмурод Ҳалимов зери раҳбарии бародари ӯ Султон Мурод Ҳалимов соли таваллудаш 1964 дар деҳаи ибратии ноҳияи Восеъ бо мақомот муқобилият карданд. онҳоро кормандони раёсати умури дохили шаҳри Душанбе пайгирӣ доштанд. Гулмурод Ҳалимов сардори пешини омони вазорати умури дохилии Тоҷикистон моҳи апрели соли 2015 ғайб зад ва баъди як моҳ аз ҳузураш дар Сурия хабар дод. ӯ дар як видеои тарғиботии гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ гуфт, ки ба нишони эътироз аз шеваи кори вазорати умури дохилӣ дар робита ба намозу либоси исломӣ ба ин гурӯҳи ифротӣ пайвастааст.